Дар ин росто ман ин лаҳза мехоҳам аз эҷоди яке аз муҳандисони бисёр варзидаи Роғун, ки аслан тамоми умрашро ин ҷо гузаронида ва ба эҷоди на танҳо ин корхонаи бузург саҳм гузоранд, инчунин аз таҷрибаи Роғун чанд китобе ҳам бо номи иншооти гидротехникии зеризаминӣ ва ҳаводорони соҳаи калидии дигар гидроэнергетика пешниҳод сохтанд ва 3 ҷилди он дар ҳамкорӣ бо мо рӯи чопро диданд ва пешниҳоди ҳаводорони ин тарҳи тақдирсоз ва кулли онҳое ки ба соҳаи гидроэнергетика ва гидротехника сарукор доранд пешниҳод сохтанд. Инчунин ман бохабар гаштам, ки давраҳои охир лаҳзаҳои ба нафақа пеш омадан Мурод Ислом ба шеър ҳам даст заданд. Мурод Ислом яке аз муваффақтарин шахсиятҳои ин музофот аст. Кулли мардуми музофот аз хурд то калон ин касро медонанд, эҳтиром мекунанд, ҳамчун муҳандиси варзида, ҳамчун эҷодкори муваффақ ва ҳамчун падари соҳиби эҳтиром. Вале ман гумон мекунам, ки ками атрофиёни Мурод Ислом бохабаранд, ки ӯ ба илҳом омада шеър ҳам офаридааст. Мо ин лаҳза як шеъри дар васфи худи Роғун эҷод кардаи ин муҳандиси варзидаро дар қироати худаш дар яке аз мавзеъҳои бисёр муҳими сохтмон барои шумо пешниҳод мекунем. Худи шумо баҳогузорӣ кунед, ки ин муҳандиси дар соҳаи гидроэнергетика муваффақ дар адабиёт то кадом поя наздик шудаанд. Биед якҷоя қироати шеъри Саъдуллоев Мурод Исломовичро дар пешниҳоди худашон гӯш мекунем ва баъд хулоса мебарорем, ки ин мӯъҷизаи бузурги аср, мӯъҷизаи истиқлол боз кадом мӯъҷизаҳои тозаеро пеши рӯ овардан дорад. Як зодаи шарқ, ҳамчун зодаи Тоҷикистон ба адабиёт низ сару кор доред. Мехоҳам ин лаҳза як асрори хосаи эҷодии худро ба ҳаводорони ин тарҳи тақдирсоз фош кунед, кушоед ва чизе аз эҷодатон пешниҳод кунед дар ин қуллаи ба мурод наздик расиданҳо. Албатта, барои ҳар як муҳандис, барои он ки албатта доим дониши худро сайқал диҳад, чӣ кунад, албатта ҳамвақт бояд дар баробари ин адабиётҳои техникию он, яъне корҳои техникӣ, албатта ба ӯ зарур аст, ки доим, яъне боз ба дигар намуди адабиёт даст занад, китобҳои зиёде хонад, яъне бояд ки ҳама тарафа дониши худро вай кунад. Албатта, манам ҳамчун як муҳандиси, хеле ки шумо қайд кардед, яъне зодаи шарқ, дар дили худ як завқи вайам дорам, ки яъне ки ба адабиёту сару кор дошта. Ман албатта ягон шоирам нестам ва гуфтаниам нестам, ки ман як чизе эҷод кунам, ки аз лиҳози шеъру шоирӣ, яъне вай бояд ба дараҷаҳои вай бошаду, лекин ба ҳар ҳол кӯшиш мекунам, ки як лаҳзаҳои ман ҳамин лаҳзаҳои техникии ҳаёт, лаҳзаҳое ки хотирмон хотирмон аст, инро барои он ки вақте ки ин чизро ба намуди ақаллан ба шеър монанд як чи мекунӣ, ин чиз дар хотир боз бисёртар мемонад. Барои ман баъзан вақт, яъне дар вақтҳое ки ман ягон вақтҳои истироҳат бошад ё субҳидам бошад ё як вақте бошад, як ин чизҳоро хай гӯё ба тарзи шеър бошад рӯи қалам меорам. Барои таскини дил. Бале, агар ки барои аз ин лиҳоз агар шумо мехоҳед, ки ягон чизи эҷод кардаи худамро хонам, албатта ман вай мекунам. Ин ман ин гӯям, ки якумин бор ин чиз вобаста аст ба кор даровардани Агрегати аввалини нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва якумин бор аст, ки ман ин чизро, яъне ман худам, яъне пешниҳод мекунам. Замони кӯдакиям буд, шунидам қиссаи бобо, ки гуфт: «Эй азизонам, Худованд ганҷи дунёро барафканда даруни кӯҳ нигаҳдорӣ кунад он ҷо, валекин барф боронаш мубаддал гашта бар дарё барад, ҳар зарраи онро парешон карда бар водиҳо расонад то ба уқёнус ҷилои қуллаҳояшро. Ҳамин аст, ки зи бунёдаш тамоми мардуми дунё зананд теша ба қаъри кӯҳ зи баҳри нуқраю тилло, зананд ғӯта даруни об, ки ёбанд гавҳари воло. Валекин қавми ман бошад, гирифта дасти якдигар ба зери парчами пешво, ҳамон пешво, ки аз минбар натарсида зи сахтиҳо месозем гуфт Роғунро, ҳамон марди хиратманде, ки санги аввалинашро нишаста бар сари чамбар барафканда даруни об ба дасти худ зи қалби хеш бубастанд пеши дарёро. Кашида заҳмати бисьёр даруни кӯҳи Обигарми як, Обигарми ду, муҳандисон ҳам коргар ва ҳам кӯҳкан ва кафшергар намуданд маъбаде бунёд, ки дар ҳайрат оварад ахтар. Ба ҷои саҷдагоҳи ӯ гузошта чарх сеҳрангез, равон карда ба самти он ба суръат оби дарёро. Бубин, чархаш ки мечархад, таваллуд мешавад нерӯ, ки равшан карда дунёро, ҳамон нерӯ, ки ахтар офарад. Зи қаъри вахши саркаш гавҳари ӯ гирифта баҳри мардум саодат, некрӯзӣ, бахту бар орад, бупайвандад ба ҳам ҳамсояҳо, агар лозим шавад, ҳам симу зар орад. Аё халқи азизи ман, бубин, имрӯз кӯҳистон макони нур гаштааст, макони нури заҳмат, макони нури раҳмат, макони нури Раҳмон. Куҷо рафтӣ ту, эй бобо, ки медидӣ ба чашми худ, ба зери нури раҳмонӣ мунаввар гаштааст кишвар, ва мегуфтӣ барои ман зи асрор қиссаи дигар?» Офарин, ҳақиқатан ин муҳаббати моро рӯшан мекунад. Вале давраҳои охир ман аз ҳамкорон, аз ҳамнишинони шумо, аз онҳое, ки ба эҷоди шумо таваҷҷӯҳ доранд, мешунавам, ки дар бораи модар чизе эҷод кардаед ва ҳамаи онҳо кӯшиш доранд, ки аз бар кунанд. Барои ҳаводорони тарҳи тақдирсоз дар ин нуқтаи баланди ба орзу расиданҳо мехоҳам, ки онро ҳам пешниҳод кунед, агар имкон дошта бошед. Майлаш. Аё модар, ниҳоли умри ман, ту ҷону тан додӣ, зи батни нозукат ҳам ҳама хунат ба ман додӣ. Замони тавлидам бошад, басе ҷонбозиҳо карда, зи боғи умри ширин мевае кандӣ, вале онро ба ман додӣ. Лабони нозукат як як газида сахт бо дандон, зи чашмони нигинат нур кандӣ, ҳамонро ҳам ба ман додӣ. Тамоми рӯз саргардон, нахобида шаби серӣ, нишаста бар сари гаҳвораи ман, ту хобатро ба ман додӣ. Мани ширмаст зи кайфи худ кашидам сахт мӯятро, харошидам ба нохун рахна карда тарҳи рӯятро, валекин ту бошӣ бо муҳаббат ҷони ман гуфтӣ. Мани ширмаст зи ҷаҳли худ задам муште ба рухсорат, газидам сахт бо дандон зи гӯшти милки пистонат, валекин ту ба ҷои мушт кандан азизу меҳрубон гуфтӣ. Замони хору зориҳо нахӯрдан нони сериро фақат фарзанди ман гуфтӣ. Дуо кардӣ, амонӣ бар ватан гуфтӣ. Дуоят мустаҷо гашту ватан имрӯз зебо аст. Ҳама тинҷу амонӣ, ватан бас ки дилоро аст. Намебинам, валекин ман ҳамон чашмони ашколуд. Намеояд ба гӯши ман суханҳои шакарборат. Мани сарсону саргардон тамоман гаштам ҳайрон. Намедонам, ба ҷуз модар кӣ гӯяд ин суханҳоро. Намедонам, ба ҷуз модар кӣ дорад тоқати ин шӯру ғавғоро. Намедонам, ба ҷуз модар кӣ донад ин муамморо. Фақат модар, фақат модар, фақат модар. Саломат бошед. Иншоалло, рӯҳи модар ҳам дар ин нуқтаи ба орзу расиданҳо шод гашт, ҷояшон ҷаннат бошад. Ташаккур барои шумо. Саломат бошед.